Олимон эксперименти аҷоиб гузаронидаанд. Онҳо одамони тасодуфро ҷамъ карда, онҳоро ба се гурӯҳи ABC тақсим карданд. Дар аввал ҳар як узви гурӯҳи ABC ба сабади баскетбол тӯб мепартофтанд. Баъди он ки ҳамаи гурӯҳҳо се партоф ба сабади баскетбол карданд, баъд олимон натиҷаи ҳамаи гурӯҳро муқоиса карданд. Натиҷаи ҳамаи гурӯҳи ABC баробар баромад. Баъд олимон ба гурӯҳи ABC вазифаи ҳархела доданд. ба гурӯҳи А гуфтанд, ки дар давоми 30 рӯзи оянда 1 соат партофти тӯб ба сабадро машқ кунанд. ба гурӯҳи Б гуфтанд, ки дар майдони баскетбол машқ накунед, танҳо бо воситаи майнии сар шитар тӯбро ба сабад партофтанро визуализатсия кунед. ба гурӯҳи С гуфтанд, ки бо баскетбол машғул нашавед, фикр ҳам накунед, бо дигар корҳо машғул шавед. баъди 30 рӯз онҳо натиҷаи ҳар як гурӯҳро муқоиса карда ҳайрон шуданд. гурӯҳи А, ки ҳар рӯз машқ мекарданд, натиҷаи худро ба 24% боло бароварданд. маълум аст, ки практика ба прогресс мебарад. гурӯҳи С, ки машқ намекарданд ва фикр ҳам намекарданд, дар бораи баскетбол прогресс набуд. дар гурӯҳи Б натиҷаи аҷибе ба қайд гирифта шуд. одамоне, ки бо тӯб машқ намекарданд ва бо майнаи сар фикр мекарданд, натиҷаи худро ба 23% боло бароварданд. ин танҳо 1% камтар аз одамоне, ки ҳар рӯз машқ мекарданд бо тӯб дар майдони баскетбол. ин нишон медиҳад, ки ақли ҳар яки мо бениҳоят бузург аст. маълумот дар бораи варзишкар ба номи Роджер Баннистер ёбед, ки ба воситаи фикри худ муваффақияти худро тасаввур кард ва муваффақ шуд. дар ҳозир варзишгарони зиёде ҳастанд, ки на танҳо ҷисмонан, балки фикран ҳам машқ мекунанд. онҳо фикран муваффақиятшонро тасаввур мекунанд. проблемаи инсон дар он аст, ки визуализатсияро бар зидди худ истифода мебарад. онҳо фикран чӣ хел муваффақ шуданро, не балки чӣ тавр мағлуб шуданро тасаввур мекунанд. инсони бемор ҳеҷ вақт солим намешавад, агар дар фикрҳояш беморӣ бошад. агар чӣ хел саломат шуданашро дар фикрҳояш тасаввур кунад, солим мешавад. ба худ бовар кардан ва ҳаракат кардан инсонро ба мақсад мерасонад. Think, I need to pack this in. Never. Why not? I don't ever give up. I mean, I'd have to be